салому алейкум дӯстони азиз, худованд гиёбонтон боша. дидед чӣ хел магазини хушбоё иҷа проспект мирае бародари мо ҳастанд ки ҳамҷа мо алҳамдулилло бори обтои мегирем. дӯстони азиз, кадмет бори обтои мегири, дору гапу хабар биёед инҷа бигире. Қуръон ҳама чиза дора, хулоса духи пухиву соат поат хай беқа нишон як чизи хуб нишон доданем гуфтанем сатр гап хабар хай инам хел хулоса ҳама чиза дора. шапкау киртаус божинем хели. мақсади видео мин ин ки масъалаи ҳамин чи бисёр савол медоде. регистрация бародари азиз ҳамин магазини чи проспект мир ҳастай ака ҳасанҷон хай бародаро ҳастанд. ҳамиҷа регистрация мекунанд. регистрация 3 моҳа бо нархша мегум ту бо бугум ту ки нархша мегум ту нархаш 5000 россияй 5000 ҷура кадмет ки метавонед ҳамин рақамҳои дар экранан занг бизанед. илтимос кадмет ки мақсад и патент матени хел кор надоранд. регистрация оригинал ту мекунанд. хай баъзи маҳал ҳисои проверка дерта меша бо наге ки ака рекламашкари як фан мекунанд 2 рӯз гуфтан 5 рӯз сид хай қонун ай ба он хотир оригиналай метавонед занг бизанед. иншаллоҳ худованд аввалаш худованд ҷавоб мегӯяд. нигоҳ кинед дӯстони азиз ки на чӣ қадар тасбеҳу гап хабар мо ҳамиҷа бори обтои мо ҳамиҷа мегирем. нем хел бигум ту кадмет ки бибине ки ҳамин доруо дамо қиматам биё айҷа бигире шуне хели мардакам ба он хотир ҷура биёи қуръонои тамоми забон тамоми намуд қуръонои ручкагӣ хулоса ҳама чиза доранд. ина мо даже банкаера ҳамиҷа мегирем банкаи ҳиҷомара 4 нитмин 5 нитмин хулоса дӯстон ба он хотир занг бизанед. ман камера пасахӣ менем гапом дубора мегӯям. ба он хотир иншаллоҳ метуне билет ҳам мефурӯше билети самолёт ҳам мефурӯшанд. хулоса ҳама чиза ина регистрация хулоса бисёр чиза заниматсия лучи биёи ай пеш қатиша суҳбат кинед барои масъалаи регистрация 5000 рси дуруста фаҳмидем. 3 моҳа регистрация 5000. худо нигаҳдор. видео дуруста шид. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.